ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, дар назди мо ҳузур доранд Ҷамшедҷон Муродов, ки якчанд рӯз пеш бо ҷаноби олӣ дар ноҳияи Фархор мулоқот доштанд. самимонатарин дуруду паёми хеш ва кули мардуми сарбаланди Фархори Босониро арз медорам. Ҷамшедҷон коргари мо буд, дар канали Ҳамнаво кор мекардан ва мо ҳозир оиди мулоқот якчанд савол дорем. ҳатман саволҳоро медиҳем ва дастгирии шумо танҳо лайк ва поделитсия кунед дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ. ҳозир якум Ҷамшедҷон худашро муаррифӣ мекунад. Марҳамат дода. нахуст салому дуруду хешро ба кули бинандагони азиз ва ба шумо мерасонам. Акали Акбар, саломат бошед. Ташаккури зиёд ки маро ба барномаи худ даъват кардед ва қадр намудед. Сипоси бепоён. ман Муродзода Ҷамшед, донишҷӯи соли аввали Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. хуб, банда Ҷамшед Муродзода ҳастам, донишҷӯи курси якуми Академияи идоракунии давлатӣ назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва 4 сентябри соли 2003 дар ноҳияи Фархор таваллуд шудам ва ҳамзамон хатмкардаи литсеи давлатии рақами 1 ноҳияи Фархор мебошам. Чӣ гуна имкон шуд ки бо президенти кишварамон мулоқот кардед? беҳтарин савол фикр мекунам. ростӣ бо муҳтарам пешвои муаззами миллат суҳбат кардан танҳо ба он нафароне ки даст меёбад ки воқеан дар дил ҳисси ватандӯстӣ доранд ва як меҳр муҳаббате ба пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доранд ва ман аз овони хурдӣ ана ҳамон дар дил орзу мепарваридам то бо муҳтарам пешвои муаззами миллат аз наздик суҳбат карда бошам ва ана ҳамон сухане ки ман дар охири суханронӣ гуфтам ки сухани зиқалби тамоми ҷавонони тоҷикро баҳратон мегӯям. зиҳи эй род марди ватан. мехостам ана ҳамон суханро ба муҳтарам пешвои муаззами миллат гуфта бошам ки муҳтарам ҷаноби олӣ, ҳеҷ гоҳ худатонро эҳсос накунед. мо ҷавонон ҳамеша дар бари шумо ҳастем. тамоми сиёсат, тамоми он ҳамон фармону дастурҳое ки аз ҷониби шумо мешаванд, мо ҳамашро дастгирӣ месозем ва ман миннатдории бевоситаи худро ба нафароне ки дар ин кор ба ман ёрӣ доданд, махсусан ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Фархор, ба аҳлу оила ва ба тамоми дӯсту наздикон, махсусан ба шумо Акали Акбар мерасонам ҷони сипос ки ба ин ҷода оварда расонидед. хуб, ҳамзамон ба муаллима Ким Светлана Павловна, ба модараҷонам Фотима Боно ва ба тамоми шахсон мерасонам. ҳамеша саломат бошед. эҳсоси шумо вақти суҳбат бо президенти кишварамон? бо муҳтарам пешвои муаззами миллат эҳсос, чӣ хел эҳсос фаро мегирад инсонро? албатта эҳсоси ватандӯстона, як ғурури миллӣ дар қалбам буд. як ҳамон эҳсосе буд ки ростӣ то ҷои ҳаяҷон доштам. вақте ки бо муҳтарам пешвои муаззами миллат суҳбат мекардам, ҳаяҷон доштам, зеро ки бо падари кули тоҷикони ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон суҳбат мекунам. ин кори шӯхӣ нест, ин кори ҳазл нест. албатта эҳсоси хуб доштам, эҳсоси ватандӯстона ва хулас ин эҳсосро дар ҳамон ҳолате мефаҳме ки дар назди муҳтарам пешвои муаззами миллат бошӣ ва баромад кунӣ. аз рӯи навор ё ки аз пушти саҳна дида намешавад, ки аз пушти оинаи нилгун. оё дар вақти мулоқот ягон ҳаяҷон шуд, мақсад ки гум мекунам ё ки ягон? ростӣ ин гуна ҳаяҷон буд, лекин ана ҳамон меҳр муҳаббате ки нисбат ба муҳтарам пешвои муаззами миллат доштам, маро водор сохт то ана ҳамон тамоми суханони худро дар сатҳи баланд расонида бошам. тамоми ана ҳамон ҳиссиёте ки доштам ба муҳтарам пешвои муаззами миллат дар як сатҳи баланд расонида бошам. Ҷамшедҷон, саволи чоруми мо дар ин аст ки бо нафароне ки мехоҳанд бо президентамон суҳбат дошта бошанд, чӣ тавсияҳо медиҳед? ҳар як нафар орзу дорад ки бо президентамон суҳбат ё ки мулоқот дошта бошанд ва нафароне ки мешавад имкон надоранд ё ки наметавонанд. шумо ки мулоқот кардед, чӣ тавсияҳо медиҳед ба он? беҳтарин суол Акали Акбар. фикр мекунам ин суоли тамоми ҳам дили мардуми тоҷик аст. бисёр савол ба тамоми нафароне ки мехоҳанд дар назди муҳтарам пешвои муаззами миллат баромад кунанд. ман фикр мекунам ки муҳтарам ҷаноби олиро аз наздик дидан ин аллакай худ як муваффақият аст, як бурдборӣ аст ва шахсоне ки баромад доранд, воқеан баромад доранд, ба ҳаяҷон дода нашавед ва ана ҳамон ғурури миллӣ ва муҳаббате ки ба муҳтарам пешвои муаззами миллат доред дар сатҳи баланд гуфта бошед. хуб, Акали Акбар, бовар кунед, вақте ки ман пеш аз замин баромаде ки дар назди муҳтарам пешвои муаззами миллат доштам, бо бисёре аз ҷавонони тоҷик ман суҳбат доштам.
ва бисёре аз онҳо ба ман гуфтанд ки ҷамшед ту як тавре баромад кун ки дар як сатҳи баланд баромад кун ки анамун муҳтарам пешвои муаззами миллат воқеан ҳам қаноатманд шаванд. Гуфтам албатта ва онҳо ба ман гуфтанд ки зеро он суханоне ки мегӯӣ ва он меҳру муҳаббате ки ба муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалии Раҳмон мегӯӣ, на танҳо меҳру муҳаббати дили худ ва на танҳо суханони худро, балки меҳру муҳаббати тамоми ҷавонони тоҷика мегӯӣ, меҳру муҳаббати моро мегӯӣ. Барои ҳамин қадар ман кӯшиш кардам ва талош кардам то як дар сатҳи баланд гуфта бошам ва аз муҳтарам пешвои муаззами миллат ки алон агар ана ҳамин наворо тамошо карда бошанд, миннатдории беҳусаи худро баён мекунам ки ба ҷавонони тоҷик воқеан ҳам эҳтиром мегузоранд, воқеан ҳам як дастгириҳои беандоза мекунанд ва ин чиз дар мулоқот бо фаъолони ноҳияи Фархор нишон дод. ҷавони сипос муҳтарам ҷаноби олӣ. панҷум саволи мо ҳамин аст ки баъди мулоқот чӣ нақшаҳо дар миллатон? хуб ташаккури зиёд. рости акали акбар, ман як суханро мегӯям ки вақте ки ҳар як тоҷик муҳтарам ҷаноби олӣ аз наздик бибинанд, албатта ғурури миллии он кас боло мешавад, ҳисси ватандӯстиаш боло мешавад. вақте ки ман бо муҳтарам пешвои муаззами миллат аз наздик суҳбат кардам, ҳисси ватандӯстӣ ман боз ҳам зиёд шуд ва нақшаҳои дар оянда гузоштаи ман боз ҳам зиёдтар гардид. зеро ман боз ба худ нақша гузоштам ки дар оянда барои халқи тоҷик, барои миллати тоҷик дар пайравӣ аз сиёсатҳои муҳтарам ҷаноби олӣ дар рушду нумӯи давлату миллат як сами худа гузошта бошам. ва нақшаҳои ман ҳамин аст ки дар оянда ман мехоҳам як кадри баланд ихтисос шуда барои миллат ва барои халқи тоҷик хизмат карда бошам. дар оянда дар кадом соҳа шумо мехоҳед кор кунед, фаъолият? хуб, дар кадом соҳае набошад акали акбар, муҳим аз ҳама сидқан хизмат кардан ба ватан аст. Сидқан фарқ надорад дар кадом соҳае бошад кор мекунем. Фақат шиёри ман дар зиндагӣ ду чиз аст. ҳамеша ба пеш ватан зинда бошад. барои ҳамин қадар ман кӯшиш мекунам то барои ободии ҳамин ватан як пешравӣ кунам, як сами худам гузошта бошам. иншоалло ки мо ҳам бовар дорем ки ба мақсадатон мерасем. сипос бепур. алон яъне ки ҳозир шумо донишҷӯ ҳастед ва мо ҳам дар шаҳри душанбе қарор дорем. оё рафту омад бо канали ҳамнаво ва барои тамошобинони канали ҳамнаво чӣ нақшаҳо доред? хуб, беҳтарин акали акбар, нақшаҳо бо канали ҳамнаво бузург ҳастанд, фақат чун алон дарсҳо нисбатан мушкил ҳастанд, барои алон вақти таҳсил аст, барои ҳамин қадар пас аз чанд лаҳза мо кӯшиш мекунем, бале якҷоя мешавем, кор мекунем ва барномаҳои беҳтарини моро интизор бошед ҳамдирони азиз ва ҳеҷ вақт канали ҳамнаворо тарк насозед. нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд, ин бародарои бисёри ҳастшон, бародарои ғариби мо ҳастанд ки дар Москва кору фаъолият мекунанд. бисёр миннатдорем ва ин видеоро ҳам фикр мекунем ки дастгирӣ мекунанд, лайк мемонем ва паҳн мекунем. ягон сухани дигар доред бародар? ва ҳамзамон пас аз оне ки баромад кардам, мардуми сарбаланди ноҳияи Фархор воқеан як эҳтиром гузоштанд, дар кӯчаҳо медиданд салом ҷамшед аҳсан беҳтарин ва ба тамоми шумо мегӯям ташаккури зиёд агар тамошо мекунед. воқеан як миллати бузург ҳастем мо, миллати тоҷик, воқеан як халқи бениҳоят баландмартаба ҳастем. барои ҳамин қадар ҳамеша ба пеш ҳаракат мекунем ва ана ҳамун шиёри Тоҷикистон ки аз анамун тарафи муҳтарам пешвои миллат садо дод, Тоҷикистон ба пеш садо дод, таҳти ана ҳамин шиёр ба пеш меравем ва барои миллати худ як кишвари воқеан ҳам зебандаро мерос мегузорем. дӯстони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. дар ин навор дар ҳақиқат ифтихор мекунем ки додари мо бо ҷаноби олӣ мулоқот доштанд. дар ҳақиқат ин як фахри тамоми мо ҷавонон аст. фикр мекунем ки бо дар оянда мо Қадир Ҷамшедҷон кор фаъолият мекунем дар канали ҳамнаво ва ҳатман канали моро тарк насозед, дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписатсия кунед, видеоро паҳн кунед то видеои оянда. худованд нигаҳбонтон. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.